наврӯз яке аз қадимтарин ва зеботарин идҳои мардуми ориёӣ буда рамзи эҳёи табиат ва оғози зиндагии нав маҳсуб меёбад. ин ҷашни таърихӣ на танҳо муждаи баҳор, балки эҳёи суннатҳо ва арзишҳои миллиро низ таҷассум мекунад. яке аз чунин суннатҳои деринаи миллати тоҷик куштингирӣ мебошад. варзише ки аз қаъри асрҳо то имрӯз расида рамзи мардонагӣ, шуҷоат ва ифтихори миллӣ аст. маҳз дар арафаи наврӯз майдонҳои паҳлавонӣ гармтар гардида паҳлавонон нерӯ ва ҳунари худро ба намоиш мегузоранд. бахшида ба таъҷили ҷашни 35-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷашни наврӯзи байналмилалӣ дар як қатор шаҳру ноҳияҳои мамлакат мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ ташкил ва роҳандозӣ гардида истодааст. ва дар ноҳияи нуробод ки дар пушти мо мебинед ин манзараи зеборо, имрӯз санаи 11 апрел мусобиқаи гӯштингирӣ баргузор мешавад ки мо ҳайати эҷодию техникии телевизиони варзиш барои инъикос аз ин мусобиқаи муҳташами варзишӣ ба ин ноҳия сафарбар шудем. дар майдони имрӯза паҳлавонон аз гӯшаву канори мамлакат ва ҳатто аз хориҷи кишвар, аз давлати ӯзбекистон ҳам дар ин ҷо иштирок карданашон дар назар аст. моро ҳамсафар бошед ва аз ҷараёни мусобиқаи имрӯза бохабар шавед. محض همین استقلالیت است، محض همین وحدت است که امروز کاروان نوروزی، کاروان گوشتین ملی در ناحیه نورآباد در وادی رشت است. ما مهمانان از کلاب با دعوت جوانمردان و با دعوت استقامت کنندگان ناحیه نورآباد با تماشای نوروزی ناحیه نورآباد تشریف آوردیم و به نهایت خرسند از آن شدیم که بسیار در یک فضای صلح و ثبات نوروزی عجم برگزار گردید و علاقه با گوشتین ملی ادامه دارد. برادران ما از منطقه رشت، ناحیه رشت، امروز با نوروزی ناحیه نورآباد با گوشتین ملی تماشا آمدیم. بسیار معرکه خوب، بسیار پهلوانای خوبی республика و بیرون از республика امروز در این معرکه نورآباد حضور دارند. ноҳияи нуробод дар солҳои охир ба яке аз марказҳои рушди ин навъи варзиши аҷдодӣ табдил ёфтааст. бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия имсол низ як майдони зебо ва паҳлавонӣ омода гардида дӯстдорони гӯштингириро гирди ҳам овард. дар ин мусобиқа паҳлавонон на танҳо аз гӯшаву канори тоҷикистон, балки аз ҳамсоя кишвари мо ӯзбекистон ва федератсияи русия иштирок варзида фазои идона ва ҷолибро ба вуҷуд оварданд. паҳлавоное ки аз дигар ноҳияҳо омадаганд хуш омаданд ба ҳамин ноҳияи нуробод. ман паҳлавони ҳамин ноҳия мехоҳам ки ҳамин рӯз хозмоҳӣ кунам, мухлисони ноҳияи нуробода шод кунам. гӯштини миллӣ яке аз анъанаҳои муҳими ҷашни наврӯзӣ ба шумор меравад ки имрӯз дар ноҳияи нуробод бо як шукӯҳу шаҳомати хеле баланд гӯштини миллии тоҷикӣ баргузор гашта истодааст. имрӯз дар ин гӯштин аз тамоми гӯшаву канори ҷумҳурӣ азизамон ва ҷумҳуриҳои ҳамсояи мо паҳлавонҳои номдор ҷамъ шуданд ва онҳо ба мусобиқаи гӯштингирӣ сабқа доранд ва ҳар як ғолибе ки пирӯз мегардад ба онҳо тӯҳфаҳои бениҳоят арзанда аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи нуробод супорида мешавад ва рӯҳи онҳоро баланд мегардонанд. нуфузи байналмилалӣ гирифтани гӯштини миллӣ, нуфузи байналмилалӣ гирифтани фалак, нуфузи байналмилалӣ гирифтани чакан, ҳамаи ҳамин бо талошу заҳматҳои бевоситаи пешвои муаззами миллатамон эмомалии раҳмон аст. тавонистем ки мо гӯштини миллии тоҷикиро дар саросари дунё ҳамчун
гӯштини байналмилалӣ муаррифӣ кунем ва ҳама шоҳид аз он ҳастанд ки аллакай қариб 10 маротиба зиёд дар тоҷикистони ҷоноҷони мо мусобиқаи гӯштини байналмилалӣ баргузор гардид ки зиёда аз 26 давлатҳои рӯи дунё мо шоҳид ҳастем ки иштирок карданд. имрӯз низ ҳамин гӯштине ки дар ноҳияи нуробод баргузор гашта истодааст, агар мо гӯштини мусобиқаи байналмилалӣ гӯем хато намекунем, чунки паҳлавонон аз ҳамсоя ҷумҳурии мо ва мо дӯсту ҳамсоя ҷумҳурии Ӯзбекистон ман аллакай пай бурдам ки иштирок дорад. мусобиқа бисёр дар як сатҳи баланд, дар як сатҳи байналмилалӣ баргузор мегардад ва аз фурсати ғанӣ истифода бурда ба ҳамаи варзишгарон муваффақият таманно дорад. дар баробари паҳлавонон садҳо нафар мухлисони дар ҷамъ омада бо рӯҳияи баланд паҳлавонҳои писандидаи худро гарму самимӣ дастгирӣ мекарданд. ҳар як лаҳзаи рақобат бо кафкӯбиҳо ва нидоҳои ҳавасмандкунанда ҳамроҳ гардида фазои идонаро боз ҳам рангинтар месохт. мо хушҳол аз он ҳастем ки тамоми паҳлавонон аз ҳамаи гӯшаву канори ҷумҳурӣ ба ноҳияи мо ташриф оварданд. дар чеҳраи мардум хурсандиро мебинем, як чеҳраи идона мебинем. ба ҳамаи паҳлавонон изҳори сипос мекунем барори кор. майдон фазои бисёр хуб аст, бисёр фазои як идона ҳаст, мардум ҳама хушҳол ҳастанд. мо бори дигар ҳамаи меҳмононро хушомадед мегӯем. мо ҳамаи паҳлавонони тоҷика мухлисӣ мекунем. касе ки ғолиб бошад дар майдон мо мухлис шавад. мо аз паҳлавонони минтақаи рашт аввал мо Абубакр Шеру фарзанди ноҳияи Нуробод аст зиёд мухлисиш мекунем. баъдан Мулло Раҷаб аст паҳлавон аз ноҳияи рашт, мо мухлисӣ зиёд мекунем он шахсиятро. гӯштин дар ноҳияи Нуробод хеле рушд кардааст ва майдонҳои гӯштингириам хеле зиёд гардиданд. ҳоло паҳлавонҳо аз ноҳияи Нуробод, паҳлавонҳои наврас ва паҳлавонҳои ҷавон, онҳо дар ҳолати рушд ҳастанд. мо боварӣ дорем ки онҳо дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳурӣ ва сатҳи байналмилалӣ сазовори ҷойҳои намоён мегарданд. имсол хеле ки мо шумо шоҳид ҳастем дар саросари кишвари азизамон тоҷикистони азиз ҷашни наврӯзи байналмилалӣ рӯз то рӯз рушд карда истодааст. ин ҳама аз сиёсатҳои бевоситаву хиратмандонаи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. имрӯз дар майдони кушоди наврӯзгоҳи ноҳияи Нуробод хеле ки мебинем гӯштинги миллии ҷумҳуриявӣ ҳамсоя кишвари мо аз ҷумҳурии Ӯзбекистон иштирок доранд. паҳлавонони беҳтарин бо мақсади таъмини шаффофият ва дар сатҳи баланди касбӣ баргузор гардидани рақобатҳо ва мусобиқа доварони варзидаи Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон ҷалб гардида буданд. ҳузури онҳо имконият фароҳам овард ки ҳар як қоғозмоӣ бо адолат ва мутобиқ ба қоидаҳои мавҷуд буда баҳогузорӣ шавад. ин иқдоми муҳим аз ҷониби Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон қадами устувор дар роҳи баланд бардоштани сатҳу сифати баргузории мусобиқаҳои миллӣ ва рушди минбаъдаи ин варзиши аҷдодӣ ба шумор меравад. бояд қайд намуд ки гӯштингирӣ дар ин минтақаи Тоҷикистон хело рушд ёфтааст ва паҳлавонони минтақаи рашт чӣ дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва чӣ дар мусобиқаҳои байналмилалӣ Тоҷикистонро муаррифӣ мекунанд. мо бояд шукронаи амин ватан кунем
шукронаи президенти ҷоноҷонамон Эмомалии Раҳмон кунем ки мо дар як фазои сулҳу субот зиндагонӣ мекунему ва чунин чорабиниҳои байналмилалиро мо рӯз то рӯз зиёд карда истодаем ва миллати тоҷикро дар саросари дунё муаррифӣ мекунем ва мо якҷаҳон ташаккур якҷаҳон сипос ба мардуми водии Рашт аз он ҷумла ба роҳбарияти ноҳияи Нуробод барои ташкил кардани чунин як ҷашни идона мегӯем. Зинда бод Тоҷикистон, зинда бод ваҳдати миллӣ, зинда бод мардуми Нуробод. қобили зикр аст ки бо мақсади дастгирии паҳлавонон ва боло бурдани рӯҳияи онҳо дар ин майдони паҳлавонӣ тӯҳфаҳои арзишманд пешбинӣ гардида буд. вақте ки сари чамбараки ин автомашина нишастам, гуфтам ки кошки ман ҳам паҳлавон мешудам ва барои чунин тӯҳфаҳои арзишманд мубориза мебурдам. ва чун мушоҳида мекунем инҷо тӯҳфаҳои гаронарзиш барои паҳлавонони майдони имрӯза дар ноҳияи Нуробод ҷудо шудааст аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати ин ноҳия. барои қадрдонӣ аз паҳлавонон чунин тӯҳфаҳои арзишмандро дар майдонҳои гӯштингирӣ ҳама ноҳияҳои Тоҷикистон гӯем ҷудо карданд. ин тӯҳфаҳои арзишманд насиби кӣ мешавад? албатта дар давоми гӯштин инро мефаҳмем. бо мо ҳамсафар бошед, моро пайгирӣ кунед. маҳз чунин таваҷҷӯҳ ва қадршиносӣ нисбат ба варзишгарон боис мегардад ки паҳлавонон бо нерӯи бештар ба майдон баромада маҳорати худро дар сатҳи баланд нишон диҳанд. ба ҳар як меҳмон ва ҳар як паҳлавоне ки аз дигар манотиқи ҷумҳурӣ ва аз дигар кишварҳои ҳамсоя ба ноҳияи Нуробод ташриф оварданд, мо ба онҳо хушомадӣ ва хайрамақдам мегӯем ва мехоҳем ки ҳар касе ба нияти нек омадааст дар ин мусобиқа сазовори ҷойҳои намоён гардад ва ба як дили шоду дили пур аз шодӣ аз ноҳияи Нуробод ба сари баланд ба минтақаҳои худшон баргарданд. садшукр аз фазои ободу озоди ватани маҳбубамон Тоҷикистони азиз. тибқи анъанаи дерина соатҳои аввали майдондорӣ ба кӯдакону наврасон ихтисос дода шуда буд. ин иқдом имкон фароҳам овард ки насли наврас низ дар баробари паҳлавонони шинохта ҳунару маҳорати худро ба намоиш гузорад. дар ин миён истеъдодҳои наврас бо рақобатҳои ҷолибу диданӣ хотири тамошобинонро болида сохтанд. миёни онҳо Усмони Бахтиёр, Амирҷон Ҳотамшозода, Мурод Муродзода ва чандин наврасони дигар бо баромадҳои шоиста нишон доданд ки ояндаи гӯштингирии тоҷик дурахшон аст. من از ناحیه خوالینگ اومدم با ناحیه نوروباد نفر شکست دادم. من باز میخواهم که باز کشتین گیرم و معرفم عالی برایت صاحب دوچرخه شوم. از شهر دوشنبه با کشتین نوروباد اومده در اینجا دو رقیب خود را شکست دادم. رقیب اولم رو خیلی آسان شکست داده و دویمش رو هم خیلی آسان شکست دادم و باز گوشتینگ‌های دیگر میگیرم. من در کلبی بچه‌ای پرویز صابرov تای دستی استاد صابرزاده فاروق تمرینارم رو دوام میدهم و من با استادم صابرزاده فاروق بینداری هم رو میرسونم. ҳамин тавр лаҳза ба лаҳза майдони паҳлавонӣ бо ҳузури паҳлавонҳои шинохта ва соҳибистеъдод гармтар мегардид. ҳар як рақобат пур аз ҳаяҷон буд ва диққати мухлисонро бештар ба худ ҷалб мекард. паҳлавонон бо азму иродаи қавӣ ба майдон баромада талош менамуданд то маҳорати волои худро нишон диҳанд ва бо иҷрои усулҳои зебову хотирмон сазовори эҳтироми тамошобинон гарданд. ҳузури паҳлавонони шинохтаи мамлакат аз ҷумла Шодмон Ризоев, Шариф Назриев, Шакар Маҳмад Мирмаҳмадов, Хуршед Маҷидов, Абубакр Шеров, Муҳаммад Исо Раҷабов, Наврӯз Каримзод, Саймумин Шӯмаҳмадов, Фирдавс Насимов
و چندین نفران دیگر به مسابقه شکوه و شهامت خود ضمن نمود. همزمان اشتراک پهلوانان خارج از جمله رستم شورحمتوف از ازبکستان و ایگور دالگانوف از روسیه سطح رقابت‌ها را باز هم بلند برداشته و میدان گوشتنگیری در ناحیه نورآباد حسن و جلوی دیگر می‌بخشید. در برابر این در میدان گوشتنگیری ناحیه نورآباد یک تن از پهلوانان ناماشنای کشور جایزه‌دار چمپیونات جهان و بازی‌های المپی تیمور رحیموف به حیث مهمان فخری اشتراک داشتند. یکی از چهره‌هایی که معرفیش کردم این خورشید مجیدوف شید. خب آمدیم شکر محمد. هپ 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 چی شد؟ تو رسیدن به رقابت‌های حل کننده و مبارزه برای به دست آوردن شاه‌جایزه از پهلوانان سبک وزن تا ورزشکاران گران وزن با عزم و اراده قوی تلاش ورزیدند تا میان بهترین ها قرار گیرند. در وزن تا 80 کیلوگرم مخصوصا رقابت‌ها جالب و خاطرمان جریان گرفت. هنرنمای ارزنده ابوبکر شیرف و محمد عیسی رجبوف توجه همگان را به خود جلب نمود. این دو پهلوان صاحب استعداد همچون نامزدهای اساسی برای به دست آوردن شاه‌جایزه اول به حساب می‌رفتند. بالاخره تقدیر آنها را در رقابت حل کننده روبرو آورد. با آزمایی میان این دو چهره ارزنده میدان با تلاش و کوشش‌های زیاد آغاز گردیده هر دو برای صاحب شدن به این تحفه ارزشمند از تمام امکانیت‌های خود استفاده می‌بردند. اما جریان رقابت به تغییر نماند. بر اثر آسیب برداشتن ابوبکر شیرف نتیجه آزمایی معین گردید و شاه‌جایزه به محمد عیسی رجبوف تقدیم کرده شد.
امروز ما در ناحیه نورآباد به نوروزی اومدیم و من در اینجا با 5 حریف خودم آزمایی کردم و در فینال با ابوبکر شریف آزمایی کردم. از حساب اسب دیدن ابوبکر شریف من سزاوار شاه گشتم. در باوری خودم صادق ایستادم و خیلی این ورزش یک از جراحت میگیرد. حساب جراحت ابوبکر شریف من سزاوار شاه گشتم. тамошобинони гиромӣ, имрӯз дар майдони гӯштингирӣ ноҳияи нуробод як тан аз чеҳраҳое ки ҳамагон бисёр дӯсташ медоранд ва пазмони ҳунарнамоиҳояш ҳам гашта буданд, Шакар Маҳмад Мирмаҳмадов дар паҳлӯи мо аст ва барои шод кардани дили мухлисон дар ноҳияи нуробод ба ин диёри зебоманзар ташриф овардааст. хуб, Шакар Маҳмад, интизор буданд мухлисон ҳунарнамоии шуморо. мехоҳед имрӯз дар ноҳияи нуробод чӣ гуна мухлисони худро шод гардонед? хай мо дар инҷо бо як чӣ омадагием ки мардум шарифи нурободро хурсанд кунем. хуб, бисёр ҳам мардум талаби онро доранд ки имрӯз дигарбора ҳунарнамоиҳои шуморо дар муқобили ана ҳамон як рақибе ки бисёр бо ҳунарнамоӣ мекунед, Шариф Назриев бубинанд. чӣ гуна аст омодагиҳо ва чӣ гуна майдони имрӯзаро шумо тантанаашро ҳамчун як паҳлавон арзёбӣ мекунед? хай Шариф Назриев яке аз беҳтарин варзишгарони Тоҷикистон. хай дар ин гӯштин оле намедонем ки оле якум гӯштин бигирем чӣ хел мешавад ва дар давом уже барои шоҳҷӯза шояд мубориза мебарем. бароятон муваффақият орзумандем ва иқболи баланд. майдони ноҳияи нуробод бигзор ки бароятон як майдони хотирмон бошад. барори кор. миёни паҳлавонони сангинвазн ҳам рақобатҳо бо шиддати хос ҷараён гирифтанд. ҳар як қозмоӣ пур аз ҳаяҷон буда таваҷҷӯҳи мухлисонро ба худ ҷалб менамуд. яке аз рақобатҳои ҷолибтарини рӯсанҷӣ миёни Шакар Маҳмад Мирмаҳмадов ва паҳлавони раштонзамин Саймунӣ Шомаҳмадов маҳсуб меёфт. фаъозмоии онҳо тӯлонӣ ва пуршиддат ҷараён гирифта, ҳар ду паҳлавон маҳорати баланд ва иродаи қавии худро нишон доданд. дар ниҳоят бо иҷрои як ҳаракати зебо ва техникаи сатҳи олӣ Шакар Маҳмад Мирмаҳмадов тавонист пирӯзиро ба даст биёрад. бештари рақобатҳо миёни паҳлавонони сангинвазн дар майдони имрӯза бо натиҷаи мусовӣ, яъне дуранг анҷом ёфтанд. аз миёни онҳо Шариф Назриев ва Хуршед Маҷидов ҳамчун беҳтаринҳо барои мубориза ҷиҳати ба даст овардани шоҳҷоизаи дуюм интихоб гардиданд. фаъозмоӣ миёни ин ду паҳлавони варзида бисёр ҷолиб ва пуршиддат сурат гирифт. ҳар ду бо азму иродаи қавӣ барои пирӯзӣ талош меварзиданд. дар дақиқаи панҷуми сабқат Шариф Назриев бо иҷрои як ҳаракати олӣ тавонист рақибро шикаст дода шоҳҷоизаи дуюмро соҳиб шавад. امروز در ناحیه نورآباد با دستگیری مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه نورآباد گوشتین ملی نوروزی شده گذشت که در این گوشتین 3 شاهجایزه برای پهلوانان گذاشته شده بود. امروز من توانستم که دو رقابت نمایم با رقیب اول خود از همین منطقه محمد رسول پهلوان دوران نمودیم و رقیب من از ناحیه مومین آباد بود. رقیب دوم من برای شاهجایزه آزمایی کردیم. خورشید مجیدوف بود که
дар муддати кӯтоҳ тавонистам ки ба ӯ ғалаба ба даст оварам ва шоҷоизаро соҳиб гаштам. миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат ва муҳтарам раиси шаҳри душанбе мерасонам ки наврӯзро байналмилалӣ карданд ва гӯштини миллиро дар сатҳи ҷаҳон ба ҳама ҷаҳон муаррифӣ намуданд. мо имрӯз метавонем ки озодона дар мусобиқаҳои ҳам дохили кишвар ҳам хориҷи кишвар иштирок намуда парчами тоҷикистонро баланд бардорем. баргузории чунин мусобиқаҳо дар арафаи ҷашни наврӯз бозгӯи он аст ки анъанаҳои миллӣ аз насл ба насл бо ифтихор интиқол меёбанд. гӯштингирӣ ҳамчун яке аз рукунҳои муҳими фарҳанги варзишии тоҷикон имрӯз низ мавқеи хос дошта, ҷавононро ба роҳи солимиву ватандӯстӣ ҳидоят мекунад. маҳз дастгирии пайвастаи варзишгарон ва фароҳам овардани шароити мусоид барои онҳо замина мегузорад, ки паҳлавонони тоҷик дар оянда низ барои муаррифии Тоҷикистон саъю талош варзанд.